ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳамватанон, ҳамшаҳрон. имрӯз 19 июли соли 2025 мо дар мавҷҳои радиои Америка студияи мо садои самарқандиён AM 860 хушомадетон. нури дида тоҷисар. дӯстони азиз, мо шуморо ёд кардем дар студияи садои самарқанд ман Далер Хамидов ва акаи Ҳаким Раббинпур. дуруду салом ба шунавандагон, ба бинандагон, ба ҳамтаборон, ҳаммиллатон, ҳамшаҳриён, ба хушомадетон ба радиои садои Самарқанд Филаделфия аз мавҷҳои 861 AM ва студияи мо нури дида тоҷи сар. барномаро оғоз мекунем, сар мекунем. дӯстони азиз, мо аввалин радиои самарқандиёни амрико ба забони тоҷикӣ. албатта мо ифтихор мекунем ки мо ҳамин кора карда тавонистем. дӯстони азиз, пеш аз сар кардани шумораи имрӯза мо як маълумоти нохуш дорем. дар шаҳри Самарқанд як ҳоҷиаке мо устоди ҷавонон, одами зиёӣ аз олам гузаштан, Абдураҳмон ҳоҷӣ Юсупов. мо албатта ба аҳли оилаи он кас ҳамдардӣ изҳор мекунем. рӯҳашон шод, охираташон обод, ҷояшон аз ҷаннат шавад. он кас худои муқумака. бале муқумака имрӯз биромдагӣ буд, ҷоҳон ҷаннат шавад, рӯҳашон шод шавад, хотирашон абадӣ буд. абдураҳмон ака бисёр одами хуб буданд, ба мардум фақат нағзӣ карда, нағзӣ расондагӣ. муқумҷонака гӯям бандагӣ, муқумҷонака баям бандагӣ изҳор мекунем. таъзия ҷои абдураҳмон акем аз ҷаннат шавад. имрӯзанги мавзӯи мо ҳаким ака як пешниҳод карданд ки ҳамирӯз мо дӯстони азиз барои шумо як дусе мавзӯъҳо ба гап занем. яке аз он ҳамин сол ҷашнгардии 35-солагии газетаи арҷманди мо, газетаи мо дӯст медоштагӣ Овози Самарқанд. ҳаким ака, ҳамин газета аз чӣ сар шудагӣ? кай сар шуд? кӣ сар кард ҳамин корҳоя? ҷон, ин масъалаи газет он вақте ки мо бо имзои 105,000 имзои самарқандиён, тоҷики Самарқанд ба Михаил Горбачёв ва ҳамин раҳбарони шӯравию ҷумҳурӣ навистем ки дар ҳамин чӣ камбудиҳо доранд тоҷикҳо, чӣ муаммо доранд, чӣ кор карданд дар кор. яке аз саволҳо ҳамин кушодани рӯзномаи вилоятии Овози Самарқанд буд. ба Овози Самарқанд буд. сони ина мо амонҷа комиссия омдан дида биромдан баъд аз он аз Москав аз Москав омадан, аз он шӯрои олӣ, аз ҳукумати СССР ҳаминҷа бинои обком ба он вақто бинои обком ба омдан инҷа маҷлис шуд, маҷлиси фаъолон, як 40-50 нафар зали обком ба онҷа гуфту шунид ки мо масъалаи мактаба бардоштем, масъалаи техникум бардоштем, масъалаи донишгоҳа бардоштем, шӯъбаҳои тоҷик шуд, масъалаи пединституали инҷа тоҷикӣ шӯъбаш буд, зиёдтар шуд. дар техникумҳо кишода шуданд гурӯҳҳои тоҷикӣ, дар чандта техникум буд, ҳамааш ба кишода шуд. дар донишгоҳҳо шӯъбаҳои физика, химия, меҳнат ва дигар филологияи тоҷик буд. алоҳида шуд. як вақто дар сафи кафедри ӯзбекон буд, ҳамон вақто алоҳида шудагӣ буд. ҳурорамати Раҳим Муқимов ман, агар медонед ҳамон давраҳо. дар ҳақиқат ҳаким ака як корҳои бузург шудагӣ буд ки 1992 сол мана ҳамин саршавии газета шуду, рӯзномаи Овози Самарқанд, мана ҳамин маҷлисҳои шумо, ҳаракати шумо, донишгоҳи давлатии Самарқанд университета 11 факултеташ тоҷикӣ шуд. бале, прикладной математика, физика, ҳамеша номбар накашем, хеле шуд. аз ҳамин ин масъалаи газет сони чӣ хел шуд, мо то ҳамина баъзея тавр кардем. баъзе инҷа Ашёрҷон Комилов буд, медонед, ба чопхона кор мекарданд. Ашёрҷон Комилов, унҷа Уктам Иброҳим, Зоҳир Ҳасанзода, Раҳим Мавлон. барои ин чизо ҳамин мо дарк шуда бо
مدد و یاری است دورانک صفای و بزرگ художники театр буданд. ҳамаша нусха када ва саҳифоя тайёр када чихел номаша бай када маҷлиска мо худо раҳмати Салим Кенҷа гуфтанд ки овози Самарқанд мемонем гуфта. овози Самарқанд овози тоҷик буд, вилояти газет набуд муомба. ин 24 сол дар Самарқанд рӯзномаи овози тоҷик барбош буд. ки дар шаҳри Тошканд чоп мешуд. Не, инҷа чоп мешуд баъд аз ки пойтахт Тошканд рафт 29 сол 30 сол баъд унҷа гузаштанд. баъд номҳош ҳақиқати Ӯзбекистон ахиран гашт ҳамин буд. соли 90 баъд аз он ки мо рӯзномаро овози Самарқанд кардем, онҳоам ғурур када ҳамин нома пешниҳод карданд, овози тоҷик гузашт. газетаи республикаи якум сармуҳаррир Нор Остонзодаро ки интихоб кард ҳамин лавозимашон? аввалаш сар кунам чихел ба ин газет вай омад. моона вакил карданд. он вақт ба межрегиональная депутатская группа буд. Лельцин, унҷа Афанасев, унҷа Давлат Худоназаров, якта аз Ӯзбекистон буд, номаш ёдам биромад. мо Саид Аҳметов депутатон буданд. медонда ду касба муроҷиат кардем, вай накарданд. тарсидами вай кардем. Соғҷон ака Москав рафтем. Москав бо ёрии Сафар Абдулло, бо Мӯмин Қаноат, депутати Верховный Совет буданд. Лоиқ Шералӣ ва Давлат Худоназаров ки вай межрегиональный депутат группа вай буд. инҷа як 15 истори мо хата тайёр кардем. ҳамон Лоиқ Шералӣ, Сафар Абдулло, ункас Мӯмин Қаноат мо тайёр будем. бо вай такмил дода Давлат Худоназаров 24 числа ункас бурда собиқ котиби якуми Ӯзбекистон, унҷа президент будам, ёдам менаям ҳамон вақт соли 80 дасти ҳамкас буд додагӣ. 24 мо Самарқанд омдем. якуми мурод гуфтанд. сони хабар омад ки якуми январи 1990 нахустин шумори овози Самарқанд биромад. анам хел хизмат. анамо якум нашрҳои биромадагиаш, якум шумораҳо биромадагиаш ба ҳаким ака ададаш чӣ қадар буд? ададаш бисёр буд. ёдам ба не 30 чанд ҳазор, 40 чанд ҳазор буд. вайба акун обунаям мана як худи ман ҳамон вақти обунама 7000 обуна кардам. мерафтам завод, фабрика, бисёр кор мекардам. бинанд ӯзбекон дигаронам ҳастанд, тоҷико бисёр буданд. завод, фабрика гузар рафтам шита 372 тим буд як обуна. 7000 кардам ман ҳамна якта худо. агар панҷомиш 6000 ам буд унҷа ман медонам ки ана акнун бинед ки ҳаким ака 35 сол шудааст. дар он 35 солда аҳолии самарқандиён кам нашудагиаш дар кор буд? кам нашуд. ду баробар зиёд шудагиаш. адади нашр 30,000 гӯем. мана ҳозир ҳамин рӯза омадам ба 5-6,000 ба фуромада мондагӣ. ҳамхел рӯзо буд ки 3 сол 4 сол пешо то 2000 ам фуромадагӣ рӯзҳош. бале ин барои он ки якумаш синфҳои бо мурури замон синфҳои тоҷики мактабҳои тоҷикӣ баста шуданд. бо сабабҳое ки мактаба тоҷикӣ тамом мекунанд, коллеҷ нест, рафта экзамен тоҷикӣ дод наметавонанд ки маҷбури ки ҳамин хел шуд. чунки рӯзномаам ҳукумати панҷум мегӯям агар шумо дар пяти власт кута. ваям рӯзнома барои созгори миллат бошад. мо барои он вакем ки ҳамон муаммои моро камтар нависад. аз рӯи қонуни давлат, қонуни забонба гуфтагӣ он миллате ки 50% зиёд ҳаст, ҳаққаш аст ки ҳамин лафзи худаш ҳамон кадом маҷлис набошад хеста гап занад. чунки донадагар баъд аз гуризнашини мо ҳам пеши обкомба қарор бурданд ки он тоҷиконе ки хато шиносномашонро аз тоҷик ӯзбек нестанд метавонанд тоҷик найсанд гуфта. сони як қарорама забони тоҷикӣ райони сиёҳ давлатӣ эълон шуд. ҳама ҷо мендага шиёрҳо буд. инҳо чиё ҳамеш буд инҳо. анамун мо гузарма гашта ама як почаам паспортни столро буд. ман гузарба гифта паспорти одамая унҷа бурда ҳуҷҷати карда
бо намояндаи ҳукумат аз ҳамон шӯъбаи паспорти милиса омада мусупурдем ки 56 000 одам паспортиш иваз кард ҳамон вақт. ғурури милли зиёд, газета мехондан. газета бояд ба талаботи мардум ҷавоб диҳад. рӯз ба хай медонем давлати вай, лекин агар хоҳем ки нашраш зиёд шавад, одам таваҷҷӯҳ кунад, баъзе аммо албатта ҳукуматам калхози ваям мегӯяд ҳар сафар ин хел не вай када баъзе муайяна кам кам аз рӯи қонун гуфта ислоҳгаш дар кор буд ҳамин камчилак нор унҷа барои савол додад ки ина вай кард мо кандидата мо акун зоҳир ҳасанзода буданд. сони нор остонзода аз тарафи баъзе аъзои ҳукумат ункаса пешниҳод кардан сета шӯҳратталаб буда медонед ки вай када сони зоҳиракем овоза кам кидан вай нор остонзода буданд аз олам гузашта ёшон ҷамъ нашавад хай одами хуб буданд хизматашон ҳаст сараш ба чоп мекардан чӯмон зоҳир ҳасанзода гуфта унгас ошкор ва офташунам албатта зоҳире ма таҷрибаашон бисёр бой нагуфтан унгас хай корреспондент ҳам журналист ҳам лекин хеле хизматҳо кардам ман инҷа агар шунаваган зоҳирака мо шуморо медорем хизматотона ҷашнатон гузашт 75 солаги табрик мекунем ҳамин чиста анам хел баъд аз зодрӯзатон юбилеятон муборак бошад аз номи самарқандиёни амрико албатта мо шуморо табрик мекунем мо шуморо дӯст медорем зоҳирака шумо падари мана шогирдашон шумо дар бораи падари ман чанд мақолаҳою бале шогирди падари шумо ҳоҷи қурбон зоҳиракем албатта мо ҳамидзода бо шумо албатта бо ҳоли ҳамкорӣ кардан ниятамо ҳаст баъд аз он коркарда гузаштагӣ як дигар коркарда гузаштагӣ озодҷон ҳамидзода анам каса гуфтари ман буанд беҳтарин вақт шуд ҷавон нестанд ки ҳамин вайҳои нава технология кадом бетон чӣ кади ин каса акор китами чикор кардан лекин газет вақти ин каспа назм буд албатта бисёр назм буд мо бо озод ҳамидзода ҳамроҳ газетаи бо забони тоҷикӣ парвонаро таъсис карда ба кӯмаки консерни парвиная роҳбарашон абдураштакем озодҷон бидан салом дастгиришон кади озод ҳамидзода кати ҳамин парвина гуфтаги газетая хизматошон якум шумораи мо адаташ 5000 шуд як ҳафтая дарунаш дар як ҳафта ин чандум сол буда парвина ин солҳои 2005 соло бошад дар кор اونجا اون وقت ما سفری کره بودیم بسیار خدمتی همین آزاد حمیدزاده کلان گذشت بعد از وی محمود جونکیم یا غفور جونک محمودوف غفور جونکیم داملو سرمحرر شدند من حاضر بهادرکا سرمحرری گازیتا همین کس از شماره 2000 3000 با از نو 6000 ببروردن گازیتا در اینترنت سایتش شدند дар инстаграм фейсбук шабакаҳош саҳифаи ҳамин газетае ки шуда аста-аста бо ҳамон замонбонока пешрафта шуд дар кор ҳам тамоми редаксияи газета кия кор мекунанд ба корҳошон мувофиқат мо дастгирӣ ки омдагӣ хеле фақат ҳакимака ҳамин ду касе кас баромад моомба ки чӣ тавр бо дастгирӣ кунитон мешуд гуфта мо як таклиф кардем ки дар амрико мо шуморо як мухбирхонитона мекушоему мана ҳозир ҳамшаврони мо як 30,000 та шудагӣ аз ҳаминҷа мо шумо ба навигариҳо мефиристем як ҳаминҷа ҳамун филиали газетае мекушоему ҳаминҷа дар кор бошад мо чопам мекунем ҳамин 30,000 та одамба камтар бошадам як 1000 та 2000 таша тақсим мекунем гуфтаи гапо лекин аз вай тараф ягон як реаксия нашуд ки ҳаминҷа як рӯзнавис ҳастанд раҳи мавлон донедагар газ оби самарқанд биям супи ноҳияи самарқанда рӯзномааш ба кор мекарданд من تلفن که بینم اگر ممکن همکاری کنند اکنون گس آنچه سال بود همجا دیگر شتاتی وای با خیلی سال با اینجا اکنون من باوری دارم که حاضر همون یک ابیدینانی ردکسیه گویم همون کلونشان فرمانکیم فرمان ایساقویچ تاشف بسیار آدمی زیاناک فرهنگناک یک معلوماتناک آدمی رهبر همون همه گازیتای
вилояти Самарқанд албатта Фармон Исоқович ин хеле проектҳоя дастгирӣ мекунанд. Он кас не намегӯянд, он кас зидди ин кор намешаванд ки мумкин мо на ин ки ҳамин овози Самарқанд бошад, ҳамон Самаркандский вестник, газетаи Зарафшон ҳам ҳаминҷа ба мухбирхона як шудан ба як имконият мо ҳаст. ҳамеш аз ҳамин ҳаёти самарқандиёна рустабонам ҳастанд, тоҷик забонам, тоҷик забонам ҳастанд, ҳамошона ҳаминҷа якта редаксияшона ки шуда мо як зидди давлат кор накунем, мо як тузуми конститутсиявия иваз кардан ба мо тарафдор набошем. озодӣ, фақат ободӣ, шаҳрвандои тамоми ҳамин ҷумҳурии мо ҳуқуқаш инобатба гирифта шавад. Забон ба мон ҳеҷ байналмилалӣ аз мон фақат шумо ба фоидаю як ёрдаму дастгиримо мерасад ки лекин зарарамо намерасад. Фармон Исоқович худатон сарубар шавед агар мана Баудурака аз ин тараф Самаркандский вестник ва Анастасия Павленко ино ҳар сеашона як ҷоба ҷамъ карда мо намин Америка шаҳри Филаделфия ба шумо як мухбир хонаи мухбирими як ваколатхонатона кишоем агар тамоми ҷаҳон шумона ҳамин ҳар якта ҳар яки ҳамин се рӯзнома газетая вакилашон мешем мо шумона дар Амрико. Албатта мо боз як бор ҳакимака табрик карда монед газетая бо 35 солагеш ин як шӯхӣ не 35 сол зиндагонӣ карда якуми январ 35 сол шуд, як сол давом мекунад. Албатта тамоми ҳамин кормандони собиқ ки барои он шахсоне ки барои ин газета ҷон супорданд, барои ҷон супорданд, хизмат карданд, номи ҳамашон китоба ва умуман мегӯям табрик мекунам бораи ҳамин худи редаксия ки инҷа хизмат карданд, он сафароне ки даргузаштанд, Уктамаким, Иброҳим, Маълим Норостонзада ва дигарон хизмат карданд. Ҳамашона ки гузаштанд, рӯҳашон шод буд, ки ҳастанд, корашон ба омад мекунанд. 35 сол дучанду сечанд шуда газета роҳи худаша ёфта гирад. албатта мо бо ҳукумати вилояти Самарқанд мана ҳамин шӯрои депутатон миннатдорӣ изҳор мекунем ки то ҳоло ҳамин газетаи дастгирӣ карда омадсетон, аз бюджети Самарқанд, вилояти Самарқанд як маблағ ҷудо кардсетон. ҳамин газета то ҳамин рӯза зинда буда фаъолият кардагеш ба дастгирӣ кардсетон ва албатта мо ба ҳамин вилояти Самарқанд ва раҳбарияти вилояти Самарқанд миннатдорӣ изҳор мекунем. ҳамшаҳрони азиз, мо дар студияи AM 860 садои самарқандиён дар Америка, ман Далер Хамидов ва акаи Ҳаким Раббинпур, давоми суҳбати мо як лоиҳаи як аҷоиб мо шумо шинос карданӣ ки таърихба нашудагӣ корҳо, мана таърихи Осиёи Миёна умуман тоҷикон ба таърихи тоҷикони Осиёи Миёна ба ман шумо ба камтар манам шумо ба таърихаша мегӯям, лекин ман ҳозир мехостам ки ҳакимакем саркардатия намина чӣ лоиҳа чӣ коро кайсааст, чӣ хел шумо ҳамин ба ташаббус шудету бо худатон овоз кардед, иштирок кардед, аҳли оилатон ҳам аниматорӣ карданд, ҳам як продюсерӣ карданд ҳамин лоиҳа ба ки ба ин фикр омад? ин фикр ман як вақтҳо 3-4 сол пеш наздик будам ки ҳамин филмҳои тоҷикӣ кам мегиранд, ани Туркия, ани Россия мекунанд ва мадинати дигари забонҳоро тарғиб мекунанд барои ман кино. хай ин сари мана ҳамин пешниҳод сари Бону Раҳмон ва барномасоз Заринаи Раҳмон ва барномасоз Ҷамол Холбек, ман Камина Ҳаким Раббинпур ва Далер Иброҳим. ҳамина як 3 моҳ пеш ина зиёдтар ҷамъ шудам. ман ба ёдгиашон бо нокати дӯстамо пештар як 2-3 рӯз пеш пешниҳод карданд ҳамин вай када. хай ман гуфтам маблағаша ҳозир додам ислом, ман бо писарам вай када розӣ шудем. яке ҳамин сони роло биромад. хай ҳозир худамо сараш бахта ҳамина буреем када вай кадам. ин дар таърихи тоҷикон якумин барта барои равнақи забон, адабиёт, барои чунки кӯдакони мо медонед ки ин солҳои ҷанг тоҷикистон инҷа унҷа ҳама худаш ки шуда кӯдакҳои аз ёд буроданд.
هیچ شادی رودکی هم گفته که من سال دیگر خیلی هیچ شادی نیست در این جهان برتر از روی شادی کودکان. گفته همینجا یک مقاله فیسبوک نوشتم دیده همون خانتون من این و این مانه و رسمش رسمش امبلیم ما افسانه های تاجیک و برای همین دستان کودک یکم امان ارزو امیدم چی منم با همین مدفیلم ها افسانه های تاجیک قدیم تاجیک برقرار و کدا اینا یک واقعیت هم هست. این افسانه ها انا همین آهسته آهسته مانا نقشه ها ما من همین برای کودکان می‌سازم و بعد تاریخی وقایع تاریخی تاجیکان همین کم کم برای بچه‌ها از کودکش فهمد کی بودن اینا از کجا آمدن چی شدن و نخال تمدن و فرهنگ ما که بزرگ است همونا نگاه داشتن و بیشتر رونق کردن و همه اونایی که در افسانه‌های تاجیک در یوتیوب هست در درآمد بینتون در اینستاگرام در فیسبوک در تیک تاک در آمده همجا دستگیری کنیتون لایک کنید ریپوست کنیتون که همه بیند که بچهای ما من حاضر نیست همین چیز در آمده تماشا کنن این زبان یاد میگیرن حرمت پدر و مادر خودی پدر و مادر بیان مکتب میشد آدمی از همتون تماشا این کجا نوشد همینا ترغیب کنیتون پند کنیتون از شما از این بیش باز کم کم برارده هم بگیریم همین تا لایه ما کلان شد نرد سرعت حساب ما زیاد شود با سپانسرها زیاد شد سپانسرها میبرم دیگه من همجا گفتم همین مولت فیلم بودجتش چند پول شد؟ نه بودجت شد گفتم نمیتونم اینا من نه وای شد چون پسر و والنتوری وای چیزی خیر کاگه پولش نمیگیم موقعیت اون کدام این چند پول زیاد شد نکنم این پولش نمیگیم این برای بچه‌ها نگوید لیکن من انم خیلی مولت فیلم تیار کرده افیر با برواردن با چند پول میره جدا قیمت 30-40 هزار برای من این گنده اینا خرده این هر برنامه خرده این انیماسیون یکم 3D با وای من این شریکای ما با خودشون یگان وقت میگم که چقدر وای شد ما کدام خواهی از روی وای برای بچه‌ها میارزد این تاریخ باید ماند حکیم اکا من حاضر شما به یک دوتا سه تا معلوماتی میگم پیش از آمدنی در همین امروز شماره ما منم کمترک تیاری دیدم اولین مولت فیلمی تاجیکی 1972 سال برآمده شتورمور گفتگی وای اینو راست کاشتم وای انا کداگی راست کاشته میکردگی همین خیلی از رسم کاشته میکردگی حاضر البته دستورهای این وای این 3D زمانوی 3D آخرانگی انیماسیون من یک چیز میگم که اصلا همین مولت فیلم گوییم همین صنعت یک نمودی صنعتی زمانه برای تربیه کودکان نه اینکه کودکان برای کلان‌های هم احوالش بسیاری بد در تاجیکستان بله من شما میگم از سال 21 تا 25 ساله بودو شدهش 3 تا مولت فیلم گرفته شدگی همونم یکتش از آن شما و همین یک کانادا یا امریکا یا روسیه مابینش با تقسیم کنه نمیگه و تاجیکستان با علاقه دارش نیست و یا تاجیک زبان آدما یک تا مولت فیلم گرفتگی غیر از وای دو تکک مولت فیلم در امریکا یک سال دانش با 300 تا مولت فیلم گرفته میشه قزاقستان با ما با همسایه کشور تاجیکستان بگیم اگر سالی گذشته 80 تا مولت فیلم گرفته شدگی ازبکستان با 113 تا مولت فیلم این چخیل انیماسیون نمیگه الان این شما گفته که فرقش نیست وای کشتگی می وای اصولش هر خیلی پلاستیلین می 3D می انیماسیون می کارتون می دیگر می میگیم جمعی که همش ازبکستان با 113 تا تاجیکستان با 3 سال بود تا من گپ جو ما فقط گپ میزنیم عبدالرحمن جامی فردوسی ابن سینا فلان بسمدان لایق شیرالی میگیم لیکن خودم همین چیز با اعتبارم نیست امریکا با من برای چی بودجت پرسیدم یک تا مولت فیلم بودجتش با $1 میلیون میسته دیگه میشه الان این پول دادم با روزی 130 تا اگه از ممکنه 130,000 تا شونده ما $1 میلیون یک تا مولت فیلم بله تمام جهان
40% мультфилмош дар амрико гирифта мешуд. бале ин чӣ? Ин ҳамеш албатта тарбия барои кӯдакҳо, барои калоно, барои Охир падару модарон. маша медведю ҳама адад ка мондагӣ бачаҳои ҳама адад карда мондагӣ. Бачаҳои кӯдакҳои мона мультфилм чӣ гӯяд агар? Ё Нупагади мегӯяд, ё Маша медвед мегӯяд. Мана ҳозир ин тарихан шумо сета кишвар ба истода, мана ҳозир номдор кади одамо кади тоҷикистон худашам бачаҳо бузаки ҷингилапо гуфтаги ман аз кӯдакем модарам моба матал гуфтагишон ба дастама кафтама гифта лелешон кати чаъзанонда алӯлакам булӯлакам хиштаки сари танӯракам гуфта дӯсто ҳар рӯз ҳамина ҳазилкам мегӯяд акун ин сагу шағолаш кирда биё ман ҳамин барои бачаҳои ҳамин сагу шағолшам гуфта ман дута ҳамин вайба бозӣ кардам. авозатона мон шунда аз авозатон шинохта гирифтам ки саршавии таърих ин таърих аз маталҳои Германия сар шудаги 1812 сол ба баъд аз вай Россия ба баъд аз вай осиёи мана ҳамин миёна ба гузашта мана ҳамин шумо ҳамина ҳамеша як ҷо ба ҷамъ карда эрач аниматора яке аз аниматоро ин гуфтагеш ки компютер ба шишта мультфилма сохтагиҳо яктеш ёдам дод ки лекин ҳамин Ҷамолиддин Холбек барномасози беҳтарини вай рол ба бозкаги Бонураҳмон ва Иброҳим ман як устои барои ҳамон ҳакимака ман гуфтане ки мо фақат гап ба амбитсия ба ҳастем лекин амал ба шумоон бар ин инсонҳоямон қадр кадаги мо дар кор дигар мамлакат беистода як манфиати ягон цент ягон тин нашуда анамина шумо барои кӯдакҳо гуфта буровардитон ки ваҳолан ки мана ҳамин ҳар як темоя кишвари мо дастгирӣ кадагеш дар кор. Дӯстони азиз, албатта мо ин мавзӯъ бо бармегардем барои ҳамин ба дастаҳои худам Зарина Раҳмон, Фаридун Холбек ва Ҷамол Холбек ва Далер Иброҳим ташаккур мерасем барои мо дар студияи AM 860 сарбаланду саломат бошедон. Албатта вақти моон кам, барои ҳамон мана имрӯз ҳам шумо дидагимо ба моон бисёр хурсанд шудем. Ҳамин мультфилми бузаки ҷингалапоро тамошо кунед, кӯдакотон ба нишон теҳед. Худоҳофиз. Дардон азиз, то сафари оянда саломат бошед. камтар мо як қарор кардем бо акаи ҳаким ки як маълумототем. Ҳаким ака, инамон фоҷиаи миллат мегӯем ё кишвар мегӯем ё аҳволи моон мегӯем ё ки моона ҳозир ориентирамо дигар тараф бами пул коркунӣ бами ҳамин дар Амрико дар соҳаи мультфилм барорӣ 300,000 та одам меҳнат мекардааст. Бовар кунед. Киё? Мана ҳамин шумо гуфтагӣ аниматор, озвучка, транспорт, продюсер, бутун ҳамин соҳая гирду атрофаш ба кор мекардаги одамо 300,000 кас. Аз ҳамуно ҳамин мультфилма бароварда артистӣ мекардагеша худаш 75,000 та. Сарватмандои монам ҳастанд. 75,000 кас. Пештар ҳамун бойҳо ҳамин манам Третьяковский галерея Айн Россия ва Эрмитажа номи ҳамуно ки сохта шудаги ҳамуно финансировать мекардаги ҳамин чиза. Ин пул биёрад ҳамин бояд сармоя кунанд вай када ба умеди як давлат шуан дар кор не. Давлат ҳозир кишварҳои мо инқадар давлатҳои боям не вай када маъмошон ҳаст лекин вай кунанд одамоям хеста ки аз дасташ мебод ҳамин кора кадагеш надкард шарт не ки давлат гӯяд ина кун ина фармод вая хеста манам муомил хеста чанд кас ҷамъ шудему ҳамин кора кардем. Мана ҳозир ман як рӯз ҳамин 2 рӯз 3 рӯз пеш як навигарӣ хондам ки як вакилҳои халқи мон кадом дигар кишварҳо ба рафта ҳамунҷо ба ош када додааст гуфта мисолда о кишвари худат ба проблема намондагими халқи худата аҳволаш зӯр шудагими ё мана ин хелин ту аз тарафи фарҳанг, санъат, адабиёт, мусиқа пурисерӣ шудагими кишварҳои монба ки ту рафта як намедонистаги ҷоба ва ё аз мон баъзеш зиндагонӣ мекунад. сера чон шиками сера сер карда ҳамунҷо. Мана ҳамҷа биам охир маракоя мӯл мекунем ман таклиф додам ки охир ҳамин худоӣ вай кардна ина сера чон гудам сер карда ҳамун хонаҳои ятим ба кишвари худом ватани худом ба якта нависанда, якта шоир, якта мультфилм ба дастгирӣ кунӣ агар нома таърих ба мемонад. Мегӯем да ки баъд аз 100 сол
نه اینکه ما فقط فردوسی جامی دیگر میگوییم، نامی توی هم میگوییم که ما من همین آدم نام ها جاودان میموند و تاریخ میموند همین چیزا. نامی توی هم میگوییم که من همین آدم مولت فیلم برای کودکان برای سرمایه گذاری باید خواهش میکنم که همه سرمایه کنید برای فرزندان خودتون، برای نبره های ابره و چبره خودتون این چیزا میارید باید. من همین آخرنگی سالهای تندنسیه که این کار ممکن نه، ویش ممکن نه، اینش حرام اینش حلال گفته ما یک حاضر انسان فرهنگ انسان شدن در کار، فرهنگ ادبیات موسیقی شعریت همین همیشه کدام رضا به رسانده موندیم که من آخه انسان شدن در کار ما بعد از خودمو چی نام میمونیم تو من حاضر دیگر خیلی یک ارینتیرو که زندگانی کیسی بعد از خدا چی نام میمونه آخه همونم توی یادآور میکنیم میمونه همین عبدالرحمن جامی برین خیمات همون گذشتگان افتخار میکنیم همین من وقتی ما بودگی نویسنده شاعر و عالمان اینو هم خیلی چیز موندگیشتر کنیم اون وقت که تاریخ ما انمون دهم 11 عصر با مونده آمده ایستاده موند بعد از یگان نام نمیبریم میمون بودن بسیار نبود اما عصر سامانیان حکومت سامانیان وقتش پیش که رودکیان فردوسیان دیگرشون خوارزمی و بیرونی همشون همون دور با شدگی بعد انا ببینید که 370 میلیون زندگانی میکردگی کشور با 300,000 تاش مولت فیلم برآوردن به کار میکرد است حکیمکه یک ساله من همین معاشی همونو یک ماهش مابین 5-6 هزار بود است مولت فیلم سوهش به کار میکردگی متخصصای معاشی ماهانش 5-6 هزار ما خودمو کار میکنیم همچنین رول هم خدا باز کنیم دویم خدا فینانسینگ کنیم خدا خوش برای البته من افتخار کردم به شما من همین بانوی زرینه با جمالالدین خالبک من شما دو فرزندتون دلیر ابراهیم من همزلین یک مولت فیلمی بوزکی جنگلاپا کده برآورده حقیقتا هم این من دیدم یک ویا همین درجه همین مولت فیلم های امریکا به نزدیک شدگی و صفتش هم ازوجش و سرودش هم رنگش هم و صفتش همسلین بلند شدگی که حقیقتا کودکای ما با تیتگر ماشه میدویت انتخاب نمیکنه تو اینه تماشا میکنه شب نواره ها دیده بابا این آوازت خیلی نگفت من که من همه ساختم از ما هیچ نباشد که همون درجه ازبکستان برسته نمیتوانیم 113 مولت فیلم یک سال با قزاقستان با 80 تا مولت فیلم هر دولت اقتصادش هر خیلی البته ازبکستان پتانسیلش کمتر مثلا تاجیکستان کمتر فکر میکنیم که دولت داران زمام داران در همین فکر کردن بینن و خیلی حاضر اگر همکاری کنن دستگیری کنن البته بسیارتر آدم میشه که هستن تالنت و من شدن من برام کردیم خیلی برای توجهتون سپاس دوستان گرامی تا سفر آینده هموطنانی از تمام جهان ما با شما مراجعت میکنیم که اگر کی خواهش دارد که برای آینده برای کودکا برای خلق ما مولت فیلم ها من همزلین کارهای ایجادی تشکیل کرده با هم با همراه شده تیمی ما هم با اعضا شود اگر مرحمت ما هم با من همین رادیوی سمرقندیان با مراجعت کنیتان همراه فکر میکنیم من همزلین پروژه ها رو یک دستگیری کنم شما هم دستگیری من میدونم که حکیمکه هزار کامپیوتر شیکا هستند همین هستند افسوس که دیگر جو توجهشون دیگر کی خودش شده موندگی همون کامپیوتر شیکا امریکا بایم چند صد مولت فیلمایی هر سال مبرامدگی درونش به قریبی که نصفش والنتیرها میبرآورده است خودشون به پول برای خود برای کودکاشون نزدیکی به دوی مولت فیلم برات و کاراتکامیتراژ نکه 5 مینوت 3 مینوت این 18 مینوت بود این برآوردگی سال درازتر بود وقت من می‌میرد و هر رولش باز تکرار کرده و ساخته دیدو مشکل چیز بود حرکت می‌کردیم که بیشتر شود وای آوازتون چه خیلی شما وای زاپیس کرده فرستادید وای همه خیلی برام خدا داد من چه کردم تو با هم خیلی با کرده چه داد میزنی
اومد همه خیلی خدا داد آواز اومد خدا نمیدونستم من دیگر کردم با همه خیلی بروم درفت و خیلی انی شغله آواز خودم که کردم. دوستان عزیز در یوتیوب کانال افسانه‌های تاجیکی мультфилми бузаки ҷингалапо албатта тамошо карда кӯдакатон барам нишон дед. саломат бошед. саломат бошедон. бози як бор худоҳофиз. сарбаланд бошедон.